дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Топ интиҷи пеш аз видеоро тамошо кардан дар канал подписатсия кунед ва лайкро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешрафти мо. як ҷавоне мегӯяд бародарам Саёдро дар Русия ваҳшиёна ба қатл расониданд. Саёд барои ман ӯ монанди як бародар буд, чунки модарам Саёдро фарзанди худаш бар ин дӯст медошту тез тез ба хонаашон меҳмонӣ мерафт. аз забони модарам мешунидам ки Саёди дидадаро дар Русия ҳам бо ҳама забон ёфтаасту кораш бобаракат аст. вале ин ҷавони ҳалиму меҳрубони беозоро 20 рӯз пеш як гурӯҳ роҳзанҳои рус бисёр бераҳмона ба қатл расониданд. онҳо шабона Саёдро ғорат намуда мурданивор мезананд ва ҷасадашро мисли галлаи гургон пора пора намуда дар ҷангал партофта мераванд. вақте хабари ваҳшиёна кушта шудани Саёд дар деҳа паҳн гашт, ҳама ба даҳшат афтодем. вале дар як гӯшаи дилҳоямон умеде шӯъла мезад ки шояд ин гап дурӯғ бошад. аммо вале ки ҷисми беҷони ин ҷавони аз 100 гулаш як гулаш ношкуфтаро ба деҳа оварданд, хурду калон мотам гирифта хун гиристем. мани париболшикаста ки ӯро акка мегуфтам, бо ашкҳои 6 қатор ба хонаашон рафта гардани пайвандонашро гирифта нола кардам. фиғони ҷонсузи аҳли оилаи Саёд дили фалакро мешикофт, вале тақдирро тадбир карда намешуд. Саёди номуроди гулкафанро ба ашкҳои хунбор ба хонаи охираташ гусел кардем. Саёди мисли фаришта покдилу покният дар айни шукуфонии умр аз ҷабри чанд бехудо дили хоки сардро ба худ манзил намуда дар дили пайвандоғи абадӣ ниҳод. аз минбари баланди Тоҷикистон ба кулли муҳоҷирони тоҷик гуфтаниям: эй тоҷикони ғариб, вақте Саёд мурд, хаёл кардам ки аслан зистани мо дар ин дунё бераҳм бефоида аст. намехоҳам дигар ягон ҷавони тоҷик мисли Саёд аз дасти фашистони навбаромад кушта шавад.